Просто выключаем и в морг отправляем. Это наша работа. Ты, говорит, вот так руку поднял. Время еще. О, Все вот так нормально, просто говорит. поднял руку, говорит. И вот так даже. Хай, ходоме, ага, да, хизмати мобуша, ходован тола. Ворам, хай астем, ходован долго астем. салому алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуҳ. дуруди худованд бар шумо дӯстони азиз, бародарони меҳрубон. чун ҳамеша бо шумо ҳастам, бародари шумо, дӯсти шумо бобоҷон. алҳамдулиллоҳ бо ҳамроҳи акаи Шералӣ. худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, дар ҳамин шав агар ки вақти бошад соата чанд аст? Набоми шом соата Saat 1:20. соат 1:32 шаб аст. агар ки зарур намебуд, агар ки маҷбур намешидем, дар ҳамин шаби намехестем. мақсад чӣ қадар як дирем дарини Москва та як 2 соат раҳ ба ҳамҷо омадем. алҳамдулиллоҳ муҳим аз ин ки бародари тоҷики худмона ёфтем. бародари исломӣ номи чи акаҷон? номи акам Сайдаршах мебошад. бародари мо як ним моҳ пеш дар хулоса таксӣ мезад. бародар авария кард. бале, моҳи рамазон авария карда ҳеҷ кас даракша неёфта. хулоса аз ин ки бародари моро гирифтан скори бурад дар балнисар чанд ҳафтаи дар ком буда. баъди аз ин алҳамдулиллоҳ ки хай 12 рӯз шифо ёфт. яъне ки камакар ба худ омад. як рӯз дар ҷо нигаҳ кард тағоҷон? Дар Дидинёва як рӯз нигаҳ кард ҳамроҳи ин бародарам. адар салом алейкум. вот это брат с Чечня. это с Чечня. дай Аллах ему здоровья. худованд нигаҳбон боша. бародари чечени мо та як моҳ шид. ин бародари тоҷики ки ягон мақсад соҳиб надошта, ягон кас намедониста, ягон документ надошта. бародари моро нигаҳ мекунад. раҳмат кунад падару модарша ки мақсад ҳамин бародари моро тоҷики моро мусалмони моро алҳамдулиллоҳ нигаҳ кардай. мақсад ба ин рӯзо оварда расонда. ина дигаҳ ки баъд аз ин акаи Шералӣ астаи бародари мо ки хаям такси заданина парковка ҳар чиз дорад. ҳамин бародар даракоша ёфта. 2 рӯз пеш, як рӯз пеш омада бародара даракша ёфт. ҳамҷа сутшник квартира снимат кардам. дӯстони азиз, сутшник квартира снимат кардам. 2 рӯз шида. 2 рӯз хафом дарида. 2 рӯз мақсад аз тарафи сентр 85 километр рафтам. овардамш бандисаи сентр. аҷо атқаз як рӯз онҷа да истод дар коридор бурардамш. бо атқаз кардам. саҳар рафтам гирифтам. инҷо омадам квартира снимат кардам. алҳамдулиллоҳ. хулоса аз ин ки ҳар як шабаш 1000 рубли мо ҳамҷа спорида содиянд. дӯстони азиз, муҳим ин аст бародари исломӣ мо бародар мо, ҷигари мо, додари мо, акаи мо иншааллоҳ ҳамин фарзандош дар тоҷикистон. мақсад ба амед як лақману бародари мо дар ҳамин 2 фарзанд дора. дар ҳамин шаҳри Россия бесоҳиб багем омада. алҳамдулиллоҳ мо бародар шем, соҳиб мешем иншааллоҳ. муҳим аз ин видеои мо ки ба хотири Аллоҳ хоҳиш мекунем кадмет ки агар ки шароит надошта бошӣ хоҳиш мекунем аввалаш ки пеш парвардигар дуо кунед то бародари мо шифо бева. дуюмаш ки имконият боша ҳамин видеоро падилиса кунед то одамои хайрхоҳ раста ки кӯмак шона иншааллоҳ ба ин бародар расона. бародари мо хеле авази ма сухана ба ин бародар метим. нигоҳ кунед хеле вазъиятш безеб аст. аз ҳамҷа чоп кардиян то ин роста фактиш дигар нишон додан. ин банкае аст ки ахлоқи бародар дар ин ҳамин халқа ҷамъ мешавад. ҳамин бародари чечен ба дастгири худаш ба чи худованд гирифта ёрдам карда. ахлоқи ҳам бародари тоҷика партофта истода. нигоҳ кунед бародар чӣ қадар то аз кор мондагӣ аст. пол ин аз кор мондагӣ бародари исломӣ хоҳиш мекунам. айсу оҳан задаги айта мақсад синфи нура вехи по айна иҷа айна вехи ҷа кандаги идош дага айна иҷа ҳамҷа да балиса будум ҳам мақсад гав задаган. айна иҷа устуғон гирифтаган. айна иҷа да бавит караган устуғоноша. Хушкор намекунам. ипози мақсад вообще намеҷомада. Массаж дар кора массаж кардан дар кора. ин айнаи бех хандаган. доктора гуфтам ки чишин 10 рӯз агар личенш накунем ҳамин пора ҳамиҷа мебурем. бо як бародар тоҷик ҳамҷа враҷ будак. ач мақсад гав задем. айлинобод бародар будак. 10 рӯз чишин 10 рӯз агар чи накунем ипо уҷаи вай гирифтагай. гангрена гирифтагай мебурем айнаҷа мепартоимаш. ба он хотир бародаро ба хотир дастгири хитма бирос кунем. инами почаш нафе хатия камакадна. инамҷа дар инамҷа рӯз банисаш бурдем. ҳамун шави ки дар коридор бурардам пафтанаш ҳамиҷа кукора кандам. неки симпи мисодаги аст ин дарун ҳамиҷа симоа оҳанпланай.
мақсад ки ҳамин пора бояд аксар на операция карданд пора. муҳим аз ин бародари аз ин ки акай Саид Ашраф аз ноҳияи аз шаҳри Қурғантеба соҳиби ду фарзанд ду бародари тоҷик дорад ки хай аз ҳисоби карантин дар Тоҷикистон ягон кас дар иҷа надорад. ба хотири Аллоҳ дӯстони меҳрубон, дӯстони азиз, бародарои хайрхоҳ хоҳиш мекунам ки ҳамин картае ки ҳамин дар рӯи экран мемонем рақамҳои телефони ҳамин бародарак ҷамаони телефони мақсад барои WhatsApp гапзанӣ я телефони пластиак шинам якам овардай барои гапзаниш ягон чиз надошт. Иншаллоҳ фиқат телефонаш мегирем барои WhatsApp. Карта ин ҳамин бародар меояд. Чӣ мегӯяд дар карта? Раҷабу Бахтиёр. Ягон кас надорад, дӯстони меҳрубон. Карта акай Шералӣ дар ҳамон чӣ мебурояд? Раҷабу Бахтиёр мебурояд. ҳар як ачоча иншаллоҳ месупорам, ягон фикри безем накунед. Карта бародар ҳеҷ кам надорад. ба хотири Аллоҳ хоҳиш мекунам, кадме ки медонед мақсад аз наздик мехоҳед кӯмакш кунед. Иҷоя адрес инҷа. Какой адрес, брат? Здесь. Лобня. Лобня, тарафи Шеремет. Тарафи Шеремет, Лобня, биёи ба хотири Аллоҳ аз наздик. Бале. Аэропорти Шеремет ҳамиҷа аст. Метунед биёи иншаллоҳ ҳамсӯҳбат шем ва мақсад бародари. Дастгирии хона бурасм. Бале. Дӯстони меҳрубон, худовани гавон акаҷон ба хотири худо ба халқи тоҷик хуна агар ягон пешниҳод дошт, ягон хоҳиш дошта бошед бикун ки то ба хотири Аллоҳ биён. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони тоҷик, хоҳарон. Хай мо як ҳамин хештаги як кору бурмон. Хай ҳадоме агар дар хизмати мо бошад худованд таъоло борам хай ҳастем. Худованд дуогӯ ҳастем. Иншоаллоҳи таъоло хизоид мекунад шуморо кам не. Иншоаллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи. Садақа аз моли инсон ҳеҷ камӣ намекунад, зиёдаш мекунад иншоаллоҳ. дӯстони азиз, худовани гавон моша хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ, ба хотири рӯзи қиёмат аз моли шумо ҳеҷ чиз кам намешавад. Битунед 1 рубл ё 10 рубл дар ҳамин картаи бародар партоед то ки ҳамин бародари моро камак дастгириш кунем, ҷамъмигириш кунем ба пеш фарзандакош равон кунем. худовани гавон то бошад ки ширин ягон гап дошта бошед. Ҳама гапро гуфтем, ҳамон дастгирӣ кунем иншаллоҳ беҳтарин мешавад. Бародармо дар ҳамин хона мисол квартира ҳамҷа мо сниматш карагем иншаллоҳ ё пага дигар тарафи центр мебарем чунинша сар мекунем. Фақат дастгирӣ кунем иншаллоҳ. Агар бояд ҳамин врач поликлиника дежурный врач биёяд направление бинависа бояд аҳвол мебинад. Ку ягон обезболивающий серьёзный бинависа бутиямон ки иное ки бигирем уже ёрдам накарда ҳисобиям. Ҳама қабул мекунам. ду рӯз хай алҳамдулиллоҳ дар багажи мошин бародарам хай шароит надоштем акмора мисол таксим дар багажи мошин бародарам ғам додем ягар бародарое буданд ки мошинашон калон акбаш зиндагишон мақсад натонистанд омода бародар дар багажи мошин болкарем видео ҳастам мақсад фақат дастгирӣ кунем иншааллоҳ беҳтар мешавад. худовани гавон бошад. Ассалому алайкум.